Салом. Салом ба ҳама мардуми ғариб. Салом ба тамоми тоҷикистониҳо. Имрӯз дар фирмаи мо яке аз тарифҳои бениҳоят зебо, бениҳоят зур дар фирмаи мо омадааст, дастрас шудааст. Ман мехостам ки шуморо бо ин тариф шинос кунам. Ин тариф бениҳоят барои шумо қулай аст ва дастрас. Салом алейкум як бори дигар дӯстони азиз. Ба ҳамаи шумо ман расонданиам ки кадоме мехоҳад 500 минут Тоҷикистон дар Билайн дар Тисел гап зана, марҳамат ба салон Связ Самбой биёед. Симкарта тарифи нав биромадааст, барои шумо дар салони мо фурӯхта мешавад. Танҳо бо паспорт биёед. 500 минут интернетиш безлимит не. 500 минут Тоҷикистон бепул гап мезанед. Абонентский платаш 450 рубл дар як моҳ мешавад. 450 рубл меспоред, интернет безлимит, без ограничения, плюс 500 минути дигар Тоҷикистон гап мезанем, 500 минут все Россия дай. Кадоми хоҳишмандай ба Киргизия, Украина, Тоҷикистон занг зана, марҳамат биёя. Аз салон связи мо иншоалло ки беҳтарин тариф аст.